ассалому алайкум дӯстони азиз, мухлисон ва ҳаводорони футболи меҳан. даври 16-уми лигаи олии тоҷикистон дар мавсими 2022 бо маром идома дорад ва бозии анҷомбахши даври мазкур рақобати дастаҳои Истиқлоли шаҳри Душанбе ва Хатлони шаҳри Бохтар дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ мегардад. мо шуморо даъват менамоем ба тамошои ин рақобат ки албатта дидори маркази ин давр ҳам ба ҳисоб меравад, зеро ки дар майдон ду дастаи пурқуввати ин мавсим ҳунарнамоӣ мекунанд. яке то оғози ин давр пешсафи ҷадвал ба ҳисоб мерафт, яъне дастаи Хатлон бошгоҳи Истиқлол бошад. пас аз даври 12-ум ягон бохт надошт ва танҳо пас аз баргузории бозии мавқуфгузоштаи даври аввали лигаи олӣ дучори аввалин нокомӣ шуд, худ гардид. партоби ту ба ҷаримагоҳ Муҳаммадҷон Раҳимов зарбаи ва гол! бениҳоят голи зебо дар иҷрои Муҳаммадҷон Раҳимов. пас аз партоби олӣ ба ҷаримагоҳи дастаи Хатлон, муҳофизатгарони марказии Хатлон дар хоб монданд ва надиданд ки чӣ тавр ба маркази ҷаримагоҳ пайваст мешавад ва ворид мегардад Муҳаммадҷон Раҳимов ки пас аз як манъкунии туп бо расиши дигараш зарбаро анҷом медиҳад. ва ин Аҳтам Назаров буд ки ин қадар паси дақиқро байни муҳофизатгарони марказӣ иҷро кард. довари канорӣ сараввал ба нақшаи худро бардошт, аммо пас аз он онро фаровард ва офсайдро умуман ба қайд ҳам нагирифт. ҳисоби бозӣ кушода мешавад.